Очам пенсияра ҷома расход кадиста ина. Инам карим бачам. Ана ми мебром, айна Пенсияра сера. мегирм тамом. Болгарский Одам чи? блогера арзон бугу нарх навора кай салем ки Ки мега блогера? дар ютуб мебурад нарх наво. Салом, дӯстони азиз! Вақти шуморо бисёр намегирем, барое ки видео бисёр интересней. Як гапа гуфтанием. Биёен катима командаи мада, духтарони азиз, кор кунен дар Фаберлик. Кори Фаберлик бисёр кори хубай, кори прибыльный. И кор пул дора бисёр. Барои ҳамин биёен кор кунен, духтарони активный мода дар корай, ки кор карданиянд. Фаберликда обучение бесплатно, регистрация бесплатная. Барои ҳамин дар рақамҳои болои экран занг занед ё ки бинависед дар WhatsApp, мо обязательно шумода корро меомӯзонем. Бо дӯстони азиз, Фаберликда мумкинай ай 14-солагӣ кор кардан. Ҳастай даже командаи мада духтаро 14-сола, 15-сола, 16-сола, бо зано ҳастанд. Барои ҳамин бидроен, обязательно кор кунем. Например, ман уже ай 14-солагим кор кардастам дар Фаберлик. Кор вообще кори зурай. Меистем дига хонада шишта, гуфта ина пул надорем, ин надорем. Шумо даже метавонед ай хона наброен, Фаберликда кор кунед. Як интернет дар корай, телефон дар корай, тамом. Духтарони азиз, дӯстони азиз, барои ҳамин дар рақамҳои болои экран занг занед, бинависед дар WhatsApp, мо обязательно шумода корро меомӯзонем. Корда бидроен. Ина михел, дӯстони азиз, навори моро то охир тамошо кунед, лайка мондан фаромӯш накунед, подписаться кардан фаромӯш накунед, комментариҳои нағз бинависед. Бо мо бошед. Камтар було. Ага, добре. Салом, дӯстони азиз, умедворам, ки ҳама шумо хуб Бахамати сурат ҳастед. гирифтеста. Умедворам, ки ҳама шумо хуб ҳастед, сиҳату саломат ҳастед. Чӣ хелен, дӯстони азиз? Ина мо ҳозир мерем хонаи холам, холаи Фарзонам. Ина, дӯстони азиз, тайёр шидем, ҳозир мерем. Инам тари, Хонаи дӯстони холаи азиз. Фарзонаш файрод кардам. Соати 8 чидистай. Мо чӣ рафтистем? Хонаи хоҳарам рафтистем. Равон кардани бозорча, майда чида гирифтем, ина рафтистем. Пеш камера, камери пеш гирифт курчатку. Магар Пеш мошин кафо бистед. Иҷа чочола будай ку? Гулако дарак тана рафтан ҳама шама. Мо шуд мекунам ҷим бигзар. Ҳавас ормони фарзандатон мегиранд, муборакӣ ба давлат шавед. Раббано атино фи дунё ҳасанатан ва фил Хуш омадед. охирати. Нагаштем ка. Ай мошин как такси омад. Духтаро ҷиштем. Ина мо меҳмонӣ омадем хонаи хоҳарам, хонаи Фарзона. Овозам пас ина очам. Мегу манту оварна. Мо дар бозори шаҳри Кӯлобем. Натиралора? Э, не, намефурам. Так, рӯзи мо валют чӣ гуфтестем? Российскийра чӣ мекунем? Майда мекунем. Меем, симкарта мегирем, насиб боша. Инҷа бозори шаҳри Кӯлоб мегардам. Ин дари бозори калонаш. Ин харбуза, харбуза ва тарбуза. Хеле. Осман Бей сказал 20. Говоря между нами, он всегда... Не, иҷода нестая. Ина заргарда биё, заргарда ба бидроем. Браслет насоз кунам, бирафтем. Хайнам инҷа. На, пеш заргарда имрӯзи браслет насоз мекунад, мебира. Се заргарӣ. Чим чешта? Сабрина куҷо? Чӣ кардӣ? Сабринам ка гарм иштеки. Ҳозир мерем мехӯрем. Ҳозир беса кава браслети ман ҳозир дар соз кардистай уже ба худо, Ҳо, мерем. М? Чизо. Заргарӣ. На браслет насоз кардам. Ина мо бозор даромадем. Ҷои материалу, ҷои продукту. Инам хаме. Чанд ҷои тиллофурӯшӣ рафта намедонам. Поняла? Что это? Офтобак. Да. Автобак. Салом алейкум. Гармай. Худашам хеле мешава. Ҳеҷ чӣ нестай. Включи, пожалуйста. 300 сума чӣ гирифтем, интернет гирифтем ва пеша қувваш кам. Илтимос, включи, пожалуйста. Ҳозир. Фасони хушрӯ. 1150 сомонӣ. 150 сомонӣ буда. Уна дарунда масте. Дарунда би чӣ хушрӯ. Уна дарунда. Хеле. Хеле платини буда. Ой, материали фасон. Чашм та мебарад, дига намедонӣ кадомшо выбирать кунӣ. Ина иҷора бинен. Чӣ хушрӯ. Ягонташа гирифтан дар кура. Ай бахш, манам хеле чира нағз медонам, тари парпарак дорака поёнаш. Ан кӯдако. Инам хел ҳама бар. Лекин гарм меояд ки тоқат намекунӣ ба худо. Боло да бой хеле. Ина медад чи ҳастанд, Россия ҳастанд, калтош, нечи дирозаш будай. Сабрин, дидӣ? Нечи дирозошай. Чӣ хушрӯ. Помидору бодринг гуфти, я не, намегирем. Хайр. Нахтар кардагӣ мефурӯшанд, а? Нахти тар кардагӣ. Пума чӣ задистай. Копшём. Копшём пума уже задистан. Помидор. Чанд шуд помидор? Чеш холама бите бенаво. И қапаша дураи? Шираш бисёре барем. Не, бодринго хушрӯян чанд сом бодринго? Болгарский Холам чи? Блогер арзон бугу нарх навора кай салем ки дар Ки мега блогера? ютуб мебарад нарх наво. Кулоб ҳамаза арзон. Болгарский чанда? Болгари? 8. Сабина ёрдам кун момата. Ай, худоҷон, қапа мидори хушрӯйники. Ба маззаш, ба мазза бошад. Ё кам вид доран, тамом. Не, не сахта. Не, хеле ранги искусственный. Ин пирнимурӣ, а? Ина, иша чӣ ман гирифтесам, хай? Не, ҳар чиз арара мекунӣ, ҳеҷ гап не. Салафана шабу ба қувваттар мешавад. Қаламфир. Қаламфир чанд шид? Анамо қимати ба. Чорта, панҷта гирифтем. Кам дигар ҳам пур шуда. Очам пенсияра ҷома расход кадеста ина. Инам тарима бачам. Ана ми мебром, айна Пенсияи Россияра. мегирам, тамом. 20 сомон. Бодринг гирифтӣ? На бодринг гуфтем, чаштим, қа ба маззае ки бодрингҳои всё равно Тоҷикистон дигар. Агар свежий, свежий бихарӣ, соз нест? Компания як секунда мехӯранд. 8 сомони бардошем худо. Инҷо биринҷ 20 сомон. Рӯзака бахелон 20 сомон, иш 27 сомон. Мешинохам. 16 сомон. Иш хушрӯ буда, 25 сомон. Мебинем. Қата қатай. Мошам 20 сомон. Нархи 25. Вообще сорти последний 6 сомон. 8. Гречкани 20. Мағзчақ забиям. Бихарӣ, нахарӣ, ки мегӯянд, ки бичашин, мега чанд қадам мефурад, бичашин, даҳанотона мазза битен, баъд бигирен, агар маъқултон шид. Инам хари. Раҳмати калон, додарҷон, раҳмат. Инаму гаштем. Биё, мара ёрдам кунам. Чӣ нонои хушрӯи, нонои бочагӣ, 10 сумӣ. Не, ёши хеле бо ёш майдатарак. Ноҷо нонои чапотӣ дӯст чӣ накардем? Чапоти худмон намекунем. Биё, рафтем. Инак, мо биромадем ай бозор. Боз ягон такси дастбор мешем, мерем. Ай, ай, хел монда инҷа буд. Эх, худои. На чакоев. Эй, бо омадем пеши худтон. Чакоев. Сетком унда мунде. Инҷа пакет мо намондем, оз мегирем, меирем.